Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омада. Аллоҳи меҳрубон шувони гавм бошад. Каседа ки минақсидил дар корай барои риш бировардан, барои мусара ғавз кардан, любой ҷои таъатона ки мусар хоҳем бировардан, минақсидили оригинал дам астад. Ва бародаро, каседа ки асал дар кор бошад, асал моҳи мая охирош намешавад. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. Ва каседа ки билет самолот дар кор бошад, метавонед ки дар номерои ман зад занед. Ман номерома дар комментария закрепит мекунам. Ва чӣ гуфтанем бародаро, одамое ки қимор мезанед, ҳолеам дер шидагӣ нест, ҳолеам метавонед ки ҳамин моҳи шарифи рамазонро баҳона кардена ҳамин кори худтона даст кашед. Ӯ пуле ки шумо дар қимор мезанед ку ягон вақт шумо намебиред, дурӯғе буридантон. Боз яду блогерои нав видео карестиян ки буридестан как будто ки дар шумо нишон метавонад телефонда ки ина мо буридем, туда кардем бародаро. И ҳама кор дурӯғай, ҳама кор шайтонияй. И просто шуморо ҳамон блогерро намегӯянд ки шумо бием бозӣ кунед, ки вақте ки ба пага бой додем хелишон накунед. Просто дар шумо нишон медиҳанд ки ина ман фалонқа буридам. Фаҳмидед? Шумо баъд кадомет ки хеле ақлтон кам не, мафкураи ҷавонварзитон сустай, ба урусиш ибанутӣ мегӯянд хеле одама. Баъд хеле ибанутиҳо мераванд ҳамон приложениеда медуроянд, качат мекунанд, баъд ҳамин оили ки гирифтагира пули ёфтагира дар онҷо задан мегиранд. Ба як рӯз мебинем ки занг мезананд ки аке фахридин билети арзон нест, ягон поезда, автобуса, пиёда боша, велосипедка боша, ман туристорам. Барои ҳамин хатар ман шуморо мегӯям ки ин кори туғри нест ва накунед ин кора. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Ободу сарбаланд бошед. Агар ягон каса видеом кати хафа карда бошум, бахшиш. Агар ҳамин видеои ман ақаллан як одама айрои ҳамин хеле петухи гардона, донед ки ман савоб гирифтам. Обод ва сарбаланд бошед. Фикротро наистенам хеле наворои дар кори шуда ё не?